ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз ман ба шумо чӣ хел зиёд кардани подписчик дар инстаграмро нишон медиҳам. Бо диққат гӯш кунед. ин кор 100%, ягон ҷои дурӯғӣ, ягон чӣ надорад. мақсадози ман дар видео нишон медиҳем. шумо ранги ман мекунед, 100% зиёд меша иншааллоҳ подписчик шумо. барои ин ба мо программа дар кораем. ин программа дар Play Market нестай. барои ҳамин дар Google поиск мекунем, скачат мекунем. дар Google ҳам дар Play Market ҳам ҳастаю, неки қатъиу намешава. барои ҳамин Google бояд скачат кунем. дар Google менависем Neutrinio APK. намеброёзина инами якум скачат мекунем. мақсад версии наваша, ин як версии кӯҳна ҳам дорад. ӯ кӯҳнаша скачат мекунем, мега обновит кун. бояд аз нав дуроем обновит кунем. мақсад бо мегабайтон сарф меша. барои ҳамин инами якумша версии наваша скачат мекунем. ин ман уже скачат кардагиам, дар приложении ман ҳастай. медроем, давомша нишон медиҳам. ина Neutrinio. ин вақти дуромадан дар парол логин инстаграмтона мепурсад. ман уже задагиам, аймароз намепурсад. шумо вақти дуромадантон парол логинтона дар ин мезанед, сохранӣ мекунед. баъд кае ки хостен, чӣ кае ки хостен, подписчики худа зиёд кардан мегиред. ин ҳозир ман нишон медиҳам. нет мегам. мо реферални код мепурсад. мақсад кристалл падаркатон мекунад, хеле дахл надорад. барои ҳамин нет мегем. наоз медроя. ина вақте ки ин программа дуромадем, парол логинтона задем, инстаграмтон меброя. баъд дар инами тарафи рост як галочка меброям. галочкаро меҷиқем, инами экран кушода мешава. инами страница кушода мешава. ман уже кадам, барои ки вақт мегирам, ман барои ҳамин пешаки кадамонам баъд дар шумо нишон дорестам. ина агар лайк гирифтанӣ бошен, ина ҳаминҷа сурата меҷиқем, ина ҳаминҷа заказ мекунем. мақсад 4 та лайк 32 та кристалл мешава. ина ман ҳозир 50 та кристалл дорам. барои кристалл ҷамъ кардан ин ҳаминҷа медуроем. дар одамо подписатсия мекунем, ода кристалл метиҳад. баъд мо кристалла ба подписчик ё ба лайк иваз мекунем. ин ҳамин подписатсия мекунем. мо дар 50 та кристалл дорем, ҳозир 58 та мешавад. дар як одам подписатсия кардем 8 та кристалл метиҳад. ина виход мекунем. ина 58 та шид. бояд барои подписчик гирифтан бояд 360 та кунем кристалла, ки мақсад якта 360 тага дора, якта 600 тага дора, ки барои подписчик агар 360 та кунем 10 минут як хел подписчик метиҳад. агар 600 та кунем 20 минут метиҳад. ҳозир 360 та мекунем подписчика. ина бародаро, ман дар ҳамаш подписатсия кардам. ина 386 та шуд кристалли ман. ака иҷа медроем. ака ин ҳаминҷа стат в топ и получит подписчиков навистагӣ. ай 360 та ки подписчиктон зиёд шуд, ин ҳаминҷаро меҷиқем. ина 10 минута 359 та кристалли шуморо мегирад. 10 минута шумо дар як хел подписчик рой мекунад. ба фикрам ҳамин 10 минута аз 70 то 100 та подписчик метиҳад дар шумо. баъд ина 20 минута дора. 20 минута 649 та мегирад. дар 20 минут шумо дар як хел подписчик рой мекунад. ишта кам метиҳад, ба фикрам иш қасоз нестай. барои ҳамин 10 минуташа меҷиқем. ина ҳозир закрем мекунем. ина подписчикои ман 166 та. ҳозир мебинем чӣ хел зиёд мешавад. ина стоп оп.
اینا уже брафт, уже метя подписчика. обновить мекунем 166. از обновить шавад ки мебинем. ина 167 шуд уже. از یک لایک برکار شد. اینا 27 کریستال داره. اینا در نمی ویدیوم 2 لایک داره. مقصد خیلی کریستال نمیرسه میگه. و کریستال تون زیاد باشه در نمی میجیقیم یا لایک 4 کریستال میسته. مقصد 10 تا لایک گرفتنی باشیم 40 کریستال درکار میشه. همین اوکی میجیقیم اوجه لایک رفته میگیره در شما. на 169 та шуд. ина ози лучшаи инстаграма худаш мебуроя мебинем. ина уже 4 та подписчик омад. ина омаде стайканка. ина 170 та шуд уже 166 та буд. ҳамин як 70 тай то 100 тай мекунем 10 минута мобайнишда. хай бародаро имрӯза видеои мо ҳамин буд. видеои навбатӣ насиб дар бораи зиёд кардани подписчик просмотр лайк дар ютуб мешавад. видеои навбатиро ждат кунед. дар видео лайк комментария подписатсияро фаромӯш накунед. то видеоҳои навбатӣ хайр.